ассалому алайкум мухлисои канали саудотиҷӣ ҳама каса бардуро чӣ хелен созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай имрӯз ма бекор шудем ҳам бардурои ки хонаҳои хушона дар ватсап марои кардам гуфтан ки реклама кинем бардуро имрӯз вақт шид амворози нархушона гап мезанам тамошо кунем беҳтарини бад омадагӣ айда ҳами сум дошта бошем боварӣ дорам ки ҳами видео ягон хонаи заминӣ ё квартираи арзон мехарем бардуро не ки заминҳои арзон нест дар ин видео хулосаи гап тамошо кунен ҳамаша мефаҳмен ва аз ки ҷое ки хона замин квартира дар кора дар комментара бинависен ва бардуро ана касе ки хонаҳай мошинаи мисол ягон магазина ё гоҳ мол дошта бошен тариқи мо ватсап дар мо равон кунен мо дар видеои оянда рекламаш мекунем агар настрено соз бошам ядона лайки бепла бижиқен касе дар канали мо бори аввал тамошо кардесен подписатсия кунен то аз наворҳои нави мо бохабар бишен мерем акос доста бардурои азизан акнавора сар кардем бо диққат хишроака гӯш кунем ки беҳад видеои зур айда дӯстони азиз хонаи десен қарор дорад дар шаҳри ваҳдат посёлкаи наврӯзда 6 сотиқ заминда ду дар хонаи фасон кардагӣ қати кайлдор шай ремонт дора мешавад ки бидрои зиндагӣ кунӣ бо дар бари хонаш фундаментҳои коттеҷаш рехтагиай 4 дар хона кайлдор банияра бардуро фундаментош рехтагӣ будай мақсад ана коттеҷ мешавада касе ки сум дорем бихарен мақсад коттеҷ авар дорем бидрои зиндагӣ кардан бигирен бо дар бари хона бардуро чӣ хеле гуфтам ду дар хонаи тайёр дора мисол ана ҳуҷҷат 100% освет ҳаст гирди хона маҳкам дарвозаи қимат часпондагӣ ошхона оғил бания ҳоҷатхонаам доштай хулоса ҳамаи чира дорае ҳамин пула метиҳу медрои зиндаги кардан мегирӣ нарша $33,000 гуфтесай ба сомонӣ $430,000 сомон мешава нархи зурай бардуро харидоро занг бизанед дӯстони азизам мегзарем ба диюм эълони имрӯза бовар ки сум мешид ҳози ҳамин хонара мехаридам да ҷои зур да ба ремонт чанигу кохи проект чанигу чихи фасон айда дӯстони азиз срочно хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи ёвон аз ки ҷои ёвона хай занг мезанен мепирсенаш 8 сотиқ заминда 3 дар хона қати веранч кардагӣ ҳамом дар друн шай ремонт бардуро кардагӣ мешавад ки ҳамин қолина партоё бидрои зиндагӣ кардан бигирӣ освеч ҳаст ҳуҷҷат 100% гирди хона маҳкам нархиш $155,000 сомон мега бовар ки нархи зурае $155,000 сомон мега бардуро касе харидори аниқ бошен ҳози занг бизанен бардуро хонаи арзона аз ноҳияи ёвон бихарен номерош чӣ гап ина номерои поёнгиш имо ватсап дора нархи зурае не ки бардурои азиз лайкҳоро фаромӯш накунен касе меҳмонен подписатсия кунен оли квартираҳои арзонам ҳастай дар ин видео ана бардуро бо як хонаи фасони дига мадароӣ кардан бовар ки зур айда хонаи фурӯшӣ бардуро қарор дорад дар ноҳияи восеъ кӯчаи сайдалӣ вализода ҷои зур дайне ки 6 сотиқ заминда 4 дар хонаи фасон кардагӣ ремонташ олияй мега ремонташ фасон да освеч ҳаст ҳуҷҷат 100% наздики беморхона мактаби 53 масҷиди калонам наздик будай нарша бардуро ва хоҳарои азиз $380,000 сомон мега бовар ки 100% меарзохи хонара бихушругиша $380,000 сомон мега бардуро касе харидори аниқ бошен бо арзон мешава номерои телефонаш ҳастай номерои тоҷикистонам ҳастай номерои россияш ҳам ҳастай дар номерои россияш ватсап дора ози бо бардуро дига суратоша тамошо кунен баъдаи мисол хона ана бо хонаи заминиву баъд квартираҳои арзонам ҳастай дар ин видео не ки квартираҳои ҷои мисол ҷои создам ҳастай да мисол нархҳои арзон бардурои азиз аз ки ҷое ки хона замин квартира дар кора дар комментара бинависен ман арзонтар ёфта барои шуморо реклама мекунам мегзарем бардуро ба эълони навбатӣ хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи хӯросон қишлоқи сирхзамин айраи калон бардуро як 200 метр дарунтарай 12 сотиқ заминда 3 дар хона қати кайлдораш кардагӣ ремонт дора мешавад ки бидрои зиндагӣ кунӣ освеч ҳаст ҳуҷҷат 100% гирди хона маҳкам ошхона бания ҳоҷатхона доштай хулоса бардуро ҳамаи чира дора ҳамин сума метиҳу медрои зиндагӣ кардан мегирӣ наршач хеле дар бар экран навистагим $115,000 сомон касе харидор бошен бардуро мумкин арзон куна номерои телефонаш ҳаст ватсап дора ҷои соз дабдене ки занг бизанен харидоро
бардорои азизам, агар тамошо кардеса бошен, мегзарем ба панҷум эълони имрӯза, яъне ки квартираҳои фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, духонага дар чорум этаж қарор дорад, 60 квадратни метр будай. Дом бардоро навастройка гуфтагия, хона ремонт кардагия. соҳиби квартира мегӯяд ки хонаи фурӯшӣ дар шаҳраки Шарора, духонага дар чорум этаж қарор дорад, бозор, баниса, садиқ, мактаб, маршрутка ҳамаш наздик будай. нархша 170 000 сомон мега арзон мешавад. ана шаҳраки Шарора бардро шаҳри Ҳисор, духонага 170 000 сомон. ана номерои телефонаш ҳастай, касе харидори аниқ бошен, занг бизанед. бардрои азизам, мегзарем ба эълони навбатӣ. дӯстони азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Роғун, якхонага дар 2 этаж қарор дорад, 37 квадратни метрай. домои пешинаи хонара бардро чихеле дастурат десен нав ремонт кардагие мега. соҳиби квартира гуфтагие ки срочна квартираи фурӯшӣ ба ремонти замонавӣ хона дар шаҳри Роғун най мега. ана кӯчаи Норакиён 2 мошинонада 37 квадрат бо савдо мешава. касе харидор боше, нархша 165 000 сомон мега. чихеле бардро гуфтам, бо арзон мекадай. номерои телефонаш ҳаст, харидорои аниқ занг бизанед. бардрои азизам, мегзарем ба ҳафтум эълони имрӯза, монда набошен гуфти гапҳо. дӯстони азизи, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, не ки шаҳри Душанбе бисёр гуфта будем дар видеои пешина. бардрои ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, арзонтар ёфтем барои шумора. якхонага дар 5 этаж қарор дорад, 35 квадратни метр, райони Фирдавсӣ. дом бардро навастройка будай, хона ремонт кардагия. соҳиби квартира бардро бисёр маълумот додагӣ нест, фақат нависагия ки хона ба ҳама чиза чораш қатӣ. нарша бардро ва хоҳарои азиз 200 000 сомон мега. ба чиза чораш. ана касе харидор бошем бардро бо арзон мешава. ами бардро пул амети медрои зиндагӣ мекунида, ҳама чиза чора доштай. занг бизанед харидоро. бардрои азиз, мегзарем бо ба як квартираи арзони дига. дӯстони азизи, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, номи пешинаш Қурғонтепа, якхонага дар 4 этаж қарор дорад, 27 квадратни метр, дар сентри шаҳрш будай. домои пешинаи хонара нав ремонт кардагие мега. соҳиби квартира мега ки срочна якхонагаи фурӯшӣ дар 4 этаж қарор дорад, дар ҳолати хуб мебошад. нависагиай нарша бардро ва хоҳарои азиз 210 000 сомон мега. 210 000 сомон. касе харидори аниқ бошен, бо арзон мешава. номерои телефонаш ҳаст, касе харидорем бардро зангш бизанед. дӯстони азизам, мебад навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза. охири видео да бардро 4 та чақчақ мекунем қатъи мухлисҳои худам. бардрои азиз, ана дар ин видео ана хонаҳои заминӣ бисёртар буд, квартираҳои арзонам бардро ма дароӣ кардан. имрӯз ман квартираҳои арзонам нархошо нагуфтам, хонаҳои заминирам нархошо нагуфтам. хай фикр мекунам бардро нархҳои зур будам. хай маъқул шуда бошам як дона лайки беплан барои меҳнатҳои мо биҷиқен. ва дӯстони азиз, аз куҷое ки замин, хона, квартира дар корае дар комментария бинависен ва то чанд сума дар корае бардро бинависен комментария да ку ҳамин мухлисои ҳамин подписчикои ма то чанд сума хона харам ку я бифаҳмем. ва дӯстони азиз, касе ки то охири видеоро қатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. ва бардро аз куҷое ки мисол хонаам дар кор набоша, просто бинависен ки беҳтарин видеоинам қа дастгирӣ кунен, ам як дона лайки бепулам барои меҳнатҳои мо биҷиқен. ва касе ки дар канали мо меҳмонем бардро, мисол форатон ки видеои най мара якмин шуда тамошо кунен, бояд дар канал подписатсия кунен ва ҳамун зангулара дар боло гишмонен. тамом. ва бардро бисёри бад гап намезанем. то видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. хайр.